Kia K5 соли барориш 2011. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафош ба 4 парроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳош электроника, коробкаш автомат, дута сиденьяҳои пеша обогрев сидений. Ва инҷа ауксош ҳаст, дӯстон, CD плеер дорад, пробег. Ҳозир мултирол, релош лифт. Ҳаво чӣ пеша тида? Ҳозир пробегшам мефаҳмем, дӯстон. Пробегаш 218 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин бо мош панорама, сиденьяш кожаный, бо сиденьяш лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Чӣ хеле ки гуфтем, бо мош панорама. Мотор 2, сӯзишвориш газ, дӯстон, газаш заводской, расходаш 9 литр ба 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 743 19 97. Hyundai Avante соли барориш 2010. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстон. Blue Drive, дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафошанда 4 парроникҳои қафо. Мотораш гибрид. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат. Дӯстон, боз ман инҷа USB вайҳошам ҳаст. Ду сиденьяҳои пеш обогрев сидений, ман инҷа CD плеер дорад. Калиташ стоп старт, пробегаш ай пробег маълум не, мефаҳмем. Ин мултирол, релош лифт, сиденьяш кожаный мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 гибрид, дӯстон, сӯзишвориш бензин. Газ ми? Заводской. Гази заводской, на? Расходаш чанд? 6.6. Расход 6.6 литр ба 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 604 00 48. Hyundai Sonata соли барориш 2011. Ман ин намуди берунаи мошин. Американка ми? Американка даст мошин, дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, дута оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, ман инҷа CD плеер дорад, монитор дорад. Ман ин старт-стоп, дӯстон, мултирол, релош лифт. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин старт-стопаш четшанда, хай ҳозир ҳаво пробегшам мефаҳмем. 115 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.4 GDI дӯстон, сӯзишвориш бензин. Расходаш 8-9 литр ба 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 87 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 779 77 42. Hyundai Tucson соли барориш 2006. Ман ин намуди бернаи мошин. Мана дӯстон ҳуҷҷатош, мани иҷозати махсусаш то моҳи феврале, санҷи техникиш же ҳамин моҳи декабр тамом шудагӣ. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаош электроника, коробкаш автомат. Инҷа сиплер дорад, пробегаш 240 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Дӯстон, ҳама сидениҳош обогрев сидени, ҳам пеш ҳам пушт. Мотор 2. Сӯзишвориш бензин ми? Дизел сӯзишвориш. Расход чандта? Расходаш 8 литр киди 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 749 21 00. Honda CR-V соли барориш 2007. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстон. Ин ду патроникҳои пеш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат. Инҷа CD-плеер дорад, монитор дорад, мултирол, рӯлош лифт. Хай пробегишам ҳозир мефаҳмем. Ин ҳолати салони мошин, сидениҳош обогрев, боз сидениҳош лифт. Калиташ нести? Ҳаво пробегишам бери. 126? 146 ҳазор километр пробег дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Бомаш панорама мана. Мотор 2 4WD дӯстон, сӯзишвориш газ бензин. Гази Евро 4. Расход 10 киди? 10 та газки 70-80 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 108 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 748 88 88.